ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин, квартира ва якчанд намуд техникаҳои нав рӯй кардам, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Нархҳо сар мешаванд аз 25000 сомонӣ. агар шумо дар хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумот шавад, дар WhatsApp имои экранмода рӯй кунен. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи Ваҳдат, территорияи Истарафша рӯй кардан, территорияи шаҳри Бухтар, Кӯлоб, Ваҳдат, Исор ва дигар тарафҳо ҳастон азиз, территорияи Хуросон ҳам ҳастае. ва тага станоки хокаи кумура брекет тайёр мекардаги ҳастон азиз, яъне ки аппараташ нав астае. ва ҳастон азиз квартираҳои фурӯшӣ сехонага аз территорияи Душанбе ва хизматрасонии автокран аст ҳастон азиз. ва ҳастае тага помпаи мақсади германская барои обкашӣ ҳастае. ва тага мерседесҳои сечка полобъёмни бо нархи арзон ҳастае, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем ва дигар чизҳо ҳастанд ҳастон азиз, ки нархҳои арзон кардем мо қабул кардем ва пешкашто мекунем. ва курси имза 120 сомон. дӯстон азиз, навора сар мекунем, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин эълони имрӯза. дӯстон азиз, хизматрасонии услугаи автокран ҳастае, ки яъне ки кран хизматрасонии худашро ба шумо пешкаш мекунад. ба ҳамаи Тоҷикистон яъне ки хизматрасонӣ доранд, яъне ки услуга доранд. ай 20 тоннага то 80 тоннагара мевардорад дӯстон азиз. стрелаш дарозиш ай 21 то 50 метра ҳаст. барои одамоне ки шахсоне ки дом месозанд, барои ягон хонасозӣ дӯстон азиз, барои ягон чизои вазмина бардоштан, ба ҳамаи Тоҷикистон яъне ки мебиёнд нархашон, яъне ки бо маслиҳат, яъне ки давгаварной хизматрасонии услугаи автокран, яъне ки замонави аст дӯстон азиз. ай 20 тонн то 80 тоннара мевардорам ва дарозии стрелашон ай 21 то 50 метр ҳастае. замонави кранҳо ҳастае, ки бо нархҳои арзон аз номи канали мо гап занем ва шумо кортона буд мекунанд. ино қарор доранд дар шаҳри Душанбе, яъне ки ба ҳама ҷо мераванд. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 02 WhatsApp кор мекунад. дуюмашам рақамҳои мегафон дастии ахираш 0074 инашам кор мекунад. инашам WhatsApp доранд дӯстон азиз. хизматрасонии услугаи автокран барои домсоз, барои ки чиз сохтмоне ки барои бардоштан бошад дӯстон азиз, ба шумо хизмат мекунанд. марамат на кадоми дадакҳо бошад, марамат нависем. дӯстони азиз, эълони навбатии мо аст. як сечкаи фурӯшӣ аст, ки бо нархи арзон аст. срочна, ки барои мо дар видеои хонаҳо партофтем. Mercedes C-класс аст. сечка дӯстон азиз, полобъёмни аст. соли боривишаш 1995 аст. сӯзишфуриш газ бензине. объём мотораш 2 литра. коробкаш механика. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. сечка полобъём дӯстон азиз, мақсад ки як дастгаштагай чоткае. 4 та баллон мегӯяд пачка, 4 та электропакет дӯстон азиз, салоншам тозакай. инам хеле светои асфалт дӯстон азиз, мошинча мегӯяд чоткае. срочна мегӯяд пул дар кор мегӯяд, мошина фурӯшта буд. нархи мошин 45000 сомонӣ аст. бу мегӯяд муомилаи хуб мекунем срочна. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дӯстон, яъне ки шаҳри Ҳисорда 45 та муомила дорад. хоб промои рақамҳои мегафони ҳисобишон дар рақамҳошон имо, WhatsApp, пайваст дӯстон азиз. дискаҳои заводскои баллонош ҳамин сол нав гирифтага астае ва 4 та дигар электропакет дӯстон. объём мотораш 2 ай. мошин мегӯяд беҳтарин ҳолат, мошини семеня, мошини якдаста. хоб кадоми шумо ки маъқул бошад ки мехарен, срочна дар ҳамин акада занг занед, арзон карда метиҳад. мегӯяд ба хотире ки камтар мегӯяд сумда мегӯяд, мақсад ки дар коре ба хотири мошина арзон мегӯяд, монде ва арзон метиҳем. хоб одамони харидор, марамат, шумо дар ҳамин рақамҳошон занг занед. ҳамаша акко ба шумо фаҳмода срочна метавонед занг занед. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 46 лаби дарёи Душанбека дӯстони азиз, яъне ки соҳил Душанбе 46 микрорайон лаби дарёи Душанбека. дӯстони азиз, духонага квартирае, ки сехонагаш кардагиам дар 9 ошона қарор дорад, ки доми 12 ошона астае, лифтшам кор мекунад. духонага сехонага кардага дар 9 ошона, доми 12 ошона астае, 54 квадрати метрае. домои советския дӯстон азиз, бо лифтам дорад кор мекунад. бо об свет таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстон азиз, термис дорад. сехонага дӯстон азиз кардагӣ. 2 та мегӯяд балкони калон, се хонага дӯстони азиз кардагӣ. дар пеши хона дӯстони азиз, хоб мактаб, 3 та мактаб астае ва 3 та дигар мегӯяд садикае. лифташ мегӯяд кор мекунад дӯстони азиз ва ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% дӯстони азиз. мақсад ки термис, пермис, мебелош мегӯяд, қатиш мегӯяд места. мебелам дорад дӯстон, ремонтшам беҳтарин ае.
خب دستسرچ مегад фурӯхта мешавад бо нархи 580 000 сомонӣ ки боз мегад муомилаи хуб мекунед. нархшда арзандаи се хонага дӯстони ҷош ҷои беҳтаринае. сета мактаб, сета дӯстони азиз садиқ ва банк мағозаҳо ва дигар чо пеши домда ҳастад. ҷои беҳтаринае. шояд душанбе 46 микрорайон дӯстони азиз лаби дайраи душанбека. خب یکمش رقمای واویلون دستی اخیرش 4966 دویمش رقمای دوستان اینش نمیدونم مگافون چی باشد اینش هم 4965 ایشتم واتساپ دارد 580 تا با میگد معامله میکنه مبیلوش قطعی یخ چوش مستاد نشد سومش میگه با ارزان و معامله خوب میکنه این سه خونگی دوستان عزیز کدام شما که لازم است مرامت خودی حاضر زنگ زنن قطعی همین صاحبش معامله کنه دوستان عزیز ارزان کرده میتیان جوش جای نغزه خی کوارتر رو رد کرد میگفتن مرامت تماس گیریم. مگذاریم با چهارم تکنیکای فروشی. دوستان عزیز آپاراتی ستانوکی خوکای کومور برگ تیار میکردگی هست که ناوی پاچکای ستانوکی خوکایی برای کومورا مقصد که برگ تیار میکنن خیلی خوکاشنه که همون مقصد که رنگی خوکشا خیلی تیار کرده میشه برای علو کردن برای دیگه چیز اوبش آپارات شه برای خوکای برگ کردن. خب نواسا میگه دوستان عزیز نرخش میگه 5000 сомонӣ аст мегӯяд соҳибшон бо муомилаи خوب мегӯяд мекунӣ ҳамаш комплектае мегирӣ фақат кор мекунӣ қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ румӣ дӯстон ки территорияи колхозобод ҷалолиддини балхӣ да 45000 бо муомилаи пачкай кам кор кардагиае. خب рақамҳои мегафони соҳибшон промои кор мекунад дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. агар ки шумо надонед дар интернет нависед ки ҳамин мақсад ки станоки барои хокаи брек мегӯяд барои ки станоки брек нависед мебурорамаша. агар ки шумо хоҳед ҳамин маълумотша бо ҳамин соҳибаш гирифта метавонед. пачкай яъне ки як бизнеси идеяи нав аст достони азиз 45000 бо муомилаи хуб мекунед мегӯяд пачка идеяи састени марамат дигар маълумотша гирен срочна. мегзарем ба панҷум техникаи фурӯшӣ. дӯстон аз бояд техникаи фурӯшӣ ҳастае ки срочнай бо нархи арзонае. хоб помпаи германский ҳастае ки дизели дӯстон азиз барои овкашӣ бен ниҳоят мегӯяд мақсад ки объёмаш калон ҳастае ва мақсад ки нархшам арзонае германский дӯстон азиз. дӯстон азиз помпа германский хоб 75 та мегӯяд шланг дорад дӯстон азиз. хоб мақсад ки ҳамашон кор мекунад ҳамаш комплектае. خب شلنگوش میگه объёмش 100 आहे. در 10 куб об میگه در 15 минут میگه میکشونه که 10 об 10 куба در 15 минут میگه پر میکند. بعد دوستان عزیز درازیش میگه تو 1 کیلومتر میگه هسته و بلندیش میگه تو 300 متر میگه میکشه. یعنی که 10 کуб об در 15 минут پر میکند. об 1 کیلومتر میکشد و بلندیش تو 300 متر دوستان عزیز میکشد. خب بهترین حالت میگد مقصد که همین مقصد در یک سوتکا 1 هکتار میتونه که همین زمینه با همین آپارات با همین چیز با این پمپا اومونی 1 هکتار شد در یک سوتکا میتونه که اومونن دیزل میگد بین یاد میگه اکانوم قریب که در 2 ساعت میگه 1 ساعت یا الکتریک میخه میگه خیلی معلومات است که اوبشیم اکانومیه. دوستان از نرخش 11000 сомон است با میگد معامله میکنه همش میگد کامپلکت کدومی داگو خوجگی داره برای اگه اوکاشی باشه نمارو نرخ ارزو گرمانسکی бо мегӯяд 11000 муомила мекунад рақамҳои россия ва рақамҳои ватсапшон срочно арзон карда метавонем занг занем. мегзарем ба шашум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлиги аст дӯстон ки замини овдурай ва сведон срочна замин қарор дорад дар ноҳияи хуросон деҳаи кушлич пеши бозори калон пеши балинсаи калон сене ки сентердай лаби шоҳрои душанбе қурған пеши бозордай ҷои беҳтаринай ҳамин замини хонашона нимша мегӯяд мақсад ки срочна сунакошма нимша фурӯш дамодиан 10 сотиқ замин дӯстон азиз заминай 10 сотиқ заминай бо нархи 25000 сомонӣ ҳастае ки ягон сумша бо муомила мекунанд гирдуванаш маҳкам ҳастае мақсад ки дуруни замини худшонай замини хонагишонай нимша мефурӯшанд ҳуҷҷаташ ҳастае бо хариқтон бо аниқ мекунем ноҳияи хуросон деҳаи кушлич пеши бозори калон пеши балниса дӯстон азиз яъне ки центрда лаби роҳда. خب обуш на пеш хона кати мегзарад сунад гидош басетка маҳкам астай хай свеча мегзарад нархаш 25000 сомон астай промои рақамҳои мегафони соҳибшон ахираш 44 ва дуюмаш рақамҳои россия тоқа ватсапош кор мекунад срочна мегад мақсад ки нархша арзон монда обуш пеш хона кати мегзарад кадоми даки на лозим аст ихи нархҳои хел мақсад хел вариантҳо ред ки мехатан марама занг занем маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирем 25000 муомилашо кунем. аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкро занем фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри истаравшан дӯстони азиз деҳаи баҳористонда
шаҳри Истаравшан, ҷамоати деҳоти шаҳраки Баҳористон. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки ду дар хона кардагиат. Аз ки боз мақсад ки як чанд дар дига мақсад ки фундаментҳои хона рехтага. Як тайга мегӯяд ҳавзи калони 7/5, яъне ки 7 тоннага мегӯяд дорад. Нархаш мегӯяд 130,000 сомона аст. Дӯстони азиз, бо мегӯяд муомила мекунем. Ду дар хонаи калон, як далез ва оби нӯшона, ки 7 тоннага дорад. 130,000 сомона аст, бо муомила дорад. Бисёр шахсон аз территорияи шаҳри Истаравшан хона заказ кардан. Барои шумо хонаи арзон 130,000 аст, 5 сотиқ замин кати бо ҳамира ягон су муомила мекунанд. хоб рақамҳои вавилони соҳибшона дӯстони азиз ва рақамҳои ватсапшона кадоми шумо ки лозим аст, мара занг занед, бештар маълумотша гиред. Агар шумо дар ягон хонаи фурӯшии квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, мара дар рақамҳо дар аввали видео аст, ватсап мо 20 рӯй кунем, мо реклама мемонем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, мақсад ки кирфи якум адлени лаби роҳда пеши мактаб. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ аст, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ ва 3 дар дига хона ва ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% дӯстони азиз. Кирфи якум адлени лаби роҳ наздики мактаб. 190,000 сомонӣ аст дӯстони азиз, бо мегӯяд муомила мекунем. 190 муомила савдош аделна. хоб кухни калидор баня дӯстони азиз дурушта ва 6 сотиқ замин дар сурат чизе ки ҳаст ҳамин хела. Алиш дӯстони азиз, алишам мақсад ки алиш намешта обшим. Документош 100%. хоб прамои рақамҳои мегафони ҳисобшуда нархи хона 190, кадоми шумо ки лозима аст территорияи шаҳри Бохтар, ноҳияи мақсад ки ноҳияи чи кирфи якум барама занг занед. ва дӯстони азиз, кадоми дар мисол хона, замин, квартира ки лозим бошад дар комментария мо нависед, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат центрда пеши мактаби Терешковада. дӯстон азиз, духонага квартира аст, ки дар дуюм мошина қарор дорад, 46 квадрати метр. ремонт дӯстон азиз, ремонтош хуб барои зиндагитон мешавад. обсвет аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ ва ба ҳама чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. нархи квартира 260,000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. 260 муомила савдош дар назди квартира. ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳибшона. кадоми шумо ки маъқул аст, марамат занг занед. хоб кадоми ягон квартираи фурӯшӣ, ягон техника, ягон мошин, ягон аппарат, ягон замин, мошин, чизе ки барои реклама кардан бошад дӯстони азиз, марамат дар рақамҳои 885 1225 ватсап, имо, телеграм, пайвастро метавонед ки суратша рӯй кунед. 885 1225 марамат чизи реклама бошад, марамат рӯй кунед, реклама мемонед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, яъне ки кӯчаи Кайҳоновардон, Кривой дӯстон назди лицеи туркӣ дав. хоб духонага квартира аст дӯстон, дар сеюм мошина қарор дорад, 54 квадрати метр. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстони азиз, термис дорад. духонага дар сеюм мошина дӯстони азиз, 54 квадрат бо ремонтҳои замонави таъмин аст, доми нав аст, бо обсвет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва термис, пеши хонада магазин, хоб мақсад ки лицеи туркӣ ва дигар чизҳои лозимӣ ҳаст. квартира мегӯяд дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 360,000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомилаи хуб мегӯяд мекунем, срочна сум лозим аст. 360 бо савдо муомила то қасми холӣ алиш намешавад. хоб кадоми даки лозим аст, ин рақамҳо мегафони соҳибшона занг занед, маълумотҳои бештар ва аниқша аз ҳамин рақамҳо гирем. агар шумо дар ягон мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон аппарат, чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат дар рақамҳои мо 885 1225 ватсап, имо, телеграм дорад, рӯй кунед, реклама дӯстони азиз мекунем. хоб дӯстони азиз, ин буд навори имзои мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи